ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардури азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настранотон созай. Дар имрӯза навор гӯш кунед ки чӣ роӣ кардагиян мода ва чира гап мезанем. Дар имрӯза навор ана як бародар астай ай Тоҷикистон Россия бор мебара. мошини Kia астай ай Россия роӣ кардагиян суратоша дар ҳамин видео гапш мезанам. Замин бардуро ҳозирашда нестай, мумкин хай видеои дигари дар замини арзон шава. хонаҳои арзон астай дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат. як хонаи заминаи бардурои азиз 6000 сомон ай. видеоро то хӯша тамошо ки мефаҳмӣ ки дар киҷо ай. квартираҳои арзон роӣ кардагиян ай шаҳри Бохтар, шаҳри Ваҳдат ва дигар чизҳои арзонам бардуро роӣ кардагиян. видеои имрӯзаро ба қизиқ то хӯша тамошо кунем. боварӣ дорам ки ягон нархи хона, мисол мошина ягон чи маъқултон мешавада. аз киҷо хона замин квартира дар коре дар комментария бинависед. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва касе ки хона дора, мошин дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, мисол ягон бизнес дорен, чизе ки мисол реклама дорен, метавонед ки тариқи WhatsApp дар мо роиш кунем ва барои харидоро чизе ки роӣ мекунен рекламаш мекунам. мисли ҳар вақте адона лайкира бишқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардуро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамашаш мода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. апашкоҳо модаро хоҳаро, як фирмара шумо да тавсия метаҳем, кор фақат барои занҳо ай. фарқш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. ними рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен. я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашкоҳо модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. бародарои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. дӯстони азиз, ака эълона сар мекунем, бо диққат иса гӯш кунем ки видео зури бад омадагиайда. бародарои азиз, ана чизе десен и велосипеди фурӯшиай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега, ягон айб надора, балонош навай, рамаш созай. фақат бародарои азиз, ҳолаташ хубай, мегиривӣ ана болои зинда мешини, педал мезани, худаш рафтан мегирифтай. адрес шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. нархша бародарои азиз, нигаҳ кунен чӣ хел нархаш арзон ай. уқа қимат нест. нархаш 1100 сомонӣ. 1100 сомонӣ. урусӣ долларшам дар бар экран навистагиам. касе ки пул дошта бошен бихарем бешухӣ. саломатида фоида дорай велик. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада ана велосипеди арзон ай шаҳри Бохтар бихарен. чӣ хеле гуфтам 1100 сомонӣ. номерош имо WhatsApp дора. ҳозир зангиш бизанед. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пештара Калхозобод, пишти балнисои нав, заминои нав дабудай. 4 сотиқ заминда 6 дар хона кардагӣ, кайлдор баният дар друншай, ҳоҷатхона берундай. ремонти хона миёна будай, обу свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, қариби хона да мактаб, саддик, ана магазин, балниса, масҷид, стадиони нав, бозор, вокзал наздик будай. бародарои азиз, нархша 230 000 сомон мега. касе харидор бошен, арзон мешава. пули урусӣ қатъи 1 330 000 рубл мешидай. долларшам дар бар экран навистагиам. ҳар ди номерош имо WhatsApp дора. касе дар хонаи арзон дар кор боша, мисол аз ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пештара Калхозобод, занг зада маълумоти бештара бигирен. марҳамат, видеоша роӣ кардагия барои мо шумора тамошо кунен. ҳама ҷои хонара, баъди хона бо видео давом дора, хонаҳои дигара гап мезанем.
Сони азиз, як бародар ана бор мебара тарафи Москва, Санкт-Петербург. Аю тарафам метона ки бора тарафи Тоҷикистон да биёра. Ҳозираш даи бародар хидаш дар Тоҷикистон ай, ана марҳамат бардури азиз, касе ки ай тарафи Тоҷикистон бор бурданиян тарафи Россия, метонен ки ана занг бизанен боротона ба Россия, яъне ки Москва, Санкт-Петербург бурда бирасона. То 4.5 тоннара мебара. Нархеш дастрас ай, ҳамин бора ки қабул кард, иншоалло ки ба як ҳафтара ба ҷои лозимара бурда мерасона. Нархи навош бардури азиз бо маслиҳата, яъне ки даговарной номерои телефонаш ҳастай, занг зада маълумоти бештара бигирен. Акай Фахриддин ном дора. Бигӯян ки номероро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтум, боротона бурда оварданда арзон мекуна. дӯстони азиз, хаста набошен, лекин лайкора ҷиқида бошен. Бардури азиз, ана Kia Ceed бо дар бар экран айстагим номша Kia Ceed. Соли баромадаш 2011, сӯзишвориш бензин, абъём моториш 1.6 литр, коробка автомат. Ҳуҷҷатош 100% мошин кокс мета. Мошин 100% мегарда такси нестай. Ана дар Россия барои кору бори хидм гирифтагиам камтарак парогаш задагия мега. Дар сурат маълумай касе мисол ҳамхели мошин дар кор боша мега, марҳамат али шам мешава ба ягон мошини соз дар Тоҷикистон. Ин мошин бардури азиз дар Россия бидай, шаҳри ана Красноярскда бидай, нарша 95,000 сомонӣ мега. 95,000 сомонӣ. 550,000 рубл мешидай, $9,500. Харидоро занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. Бо диққат гӯш кунед. И хонаи дестем бардури азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр Нефтияник да бидай. 6 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ, ремонтчи миёнай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. Ову свеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. Гирди хона ба сетка маҳкамай. нарша бардури азизам 130,000 сомон ҷои шичай мега. 130,000 сомон ҷои шидаш бидай. ё ба квартирам алиш мешавад дар шаҳри Душанбе, болоиш пултон метия. касе ки бардури азиз агар квартира дошта бошен, инами бародар метона ки ана болои ҳамин хона шумода сум бита. ё ки 130,000 сомон ҷои сумгирӣ шай гуфтесай. номерои телефонаш ҳаст, номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. хонаи зурайне ки дӯстони азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. Квартирои арзонда қариб омадесем. бардури азиз, хонедесен заминяи қарор дорад дар ноҳияи Вахш, қишлоқи Бағара, наздики бозори Бағара да бидай. 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонтш миёнай, бо 2 хонаи времянкаи дигара, фундаментош рехтагӣ бидай. Ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, 200 дона смен блок дора, як кам аз шебени майда, як кам аз санги калон ва 20 тахтаи 5 метраи дига овардагиянд. қариби хона да заправка, мактаб, магазин, масҷид наздик бидай. нарша бардури азизам 6,000 сомон мега. 347,000 рубл мешидай. номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дора, занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Вахш бихарен. қишлоқи Бағара да бидай. бардури азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. хонедесен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Қузбегӣ, деҳаи Чаман. 8 сотиқ заминда 2 дар хона кардагӣ, кайлдор, кухни, баня дар друн шай, ҳоҷатхона берун дай. ремонти хона миёнай, ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. гирди хонара бардури азиз як тарафаш маҳкам бидай. қариби хона да мактаб, ана масҷид наздик бидай. бардури азизам, нархша 190,000 сомон мега. 190,000 сомон. касе харидори аниқ бошен, арзон мешава.
пули урусӣ қати 1,98,000 рубл мешидай. ҳарди номерош имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирем. дӯстони азиз, ин хонаи десен иам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Одилида будай. 6 сотиқ заминда ди дархона кардагӣ, калдор баня дар друншай, тагаш чихеле десен бардорои азиз, ди падвали дигаам дора. Падвал ремонт кардагия мега овсвеч ҳаста ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, қариби хона да масҷид, магазин наздик будай. нарша бардорои азизам 135,000 сомон мега. 135,000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 781,000 рубл мешидай. долларшам дар бар экран навистагиам. номерои поёнгиш ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирем. бисёр гуфтабдем ки шаҳри душанбе ягон хонаи арзон шавад монен. бардорои азиз, ин як хонаи арзон, нархеш зура нигоҳ кунем. хонаи афши бардоро қарор дорад дар шаҳри душанбе, пеши мошин бозорда, 4 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ, калдор баня дар друншай. хонара бардорои азиз ремонташ навай, нав ремонт кардагӣ бидиянша. овсвеч ҳаста ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ёзибо дарвозара мебинен. қариби хонада мошин бозор наздик будай. нарша бардорои азизам 150,000 сомон мега. пул мешид ҳозир мехаридимашда. кам мошин бизнес мекардам ба пеши мошин бозори шаҳри душанбе дабдай бардорои азиз. ҳамагӣ 150,000 сомон, касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 867,000 рубл мешидай. номерош имо ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирем. дӯстони азизами, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Истиқлол, 6 сотиқ заминда ди дархона кардагӣ, ремонтш коробкаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона, анҷомхона доштай. бо 3 сотиқ ана замини дигарам дора, метонен ки ҳамчун боғ истифода барен. нарша бардорои азизам 95,000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. пули урусӣ қати 549,000 рубл мешидай. долларшам дар бар экран навистагиам. номерои расияш бардорои азиз, имо ватсап дора, занг зада хонаи арзона аз шаҳри Ваҳдат бихарен. 95,000 сомонӣ. бисёре вақт мегӯянд ки аз шаҳри бохтар квартираҳои арзон бо мо нака. бардорои азиз, ин як квартираи арзон барои шуморо ёфтем, гӯш кунед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа. дихонагай дар 2 этаж қарор дорад, 50 квадратни метр. шаҳри бохтар дар сентрш будай. домои пешина хона ремонт кардагӣ. ҳисоби квартира мега ки квартира ба чиза чораш фурӯхта мешидай. нарша бардорои азизам, нигоҳ кунед чӣ қадар арзон ай. дихонага нархеш 225,000 сомон. камтарак савдо мешава. номерои телефонаш ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизами, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, як хонага дар 6 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрае. дом новостройкаи хонара нав ремонт кардагианд. соҳиби квартира мега ки срочна хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пеши бозори боло, дар наздикии мактаб, саддиқ, бозор, коллеҷ, хулоса ҳамаи шароитош хуб будай бега.
ремонти хона нав кардагиян, ремонти люкс, ҳамаи шароитош хубай, сабаби фурӯхтан заруре мега. Нарша бардуи азизам 150 000 сомон мега, арзон мешидай. пули урусӣ хати 867 000 рубл мешава. номерои телефонаш ҳастай, касе харидор бошен, занг зада квартираи арзон аз шаҳри Ваҳдат бихарен. дӯстони азизе, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза яде комментария фасона мехонем, баъд хайрхиш мекунем. муҳаммад навистае ки лайка задам ба мӯза, мӯза шидай кӯза. ана нигаҳ кунед чӣ навистае. гил дар болои лада, корои савдотиҷӣ как нада. о шеринарне ки гилбазми зур навистае. нигаҳ кунед чӣ мега. гил дар болои сала, лайка задам ба кала, бес оли усанара, бихон гилбазми мара. гав нест шерина. дӯстони азизе, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошин хона мисол ана я бародар бо бор мебурда Россия, аз куҷое ки реклама рӯи кардам бардуи азиз ҳаракат кардам барои шуморо нархошо нагуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд. агар ягон кас реклама дошта боша, номерои ман аввали видеода ё якум комментария да номеро ман закрепит кардагим, дар WhatsApp шурӯъ кунен. мақсад чизе ки реклама дошта бошен, мо реклама мекунем. дар WhatsApp фақат бинависен номерои ман, чӣ хеле гуфтам аввали видеода ва дар якум комментария закрепит кардагиам. дӯстони азиз, аз куҷо хона дар кортон боша, дар комментария бинависен ё оиди ҳамин видео мисол ягон ана дар комментария ягон чӣ бинависен. дар чӣ наёфтем, просто бинависен ки савдотиҷии беҳтарин бинависен ё ягон ана гилбазми фасон ам бинависен. ман дар видеои оянда насиб иншоалло рекламатон мекунам. ва бардуи азиз гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва касе то охири видео рақами ман чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. хайр бардуи азизам.